Ассалому алейкум духтаро, подписчикони наве ки омадан, хуш омадед мегӯм ба канали ман. Хуш омадед духтаро. имрӯз влоги худама хай сар кардам. қариби шаб озир акор биромадам. банк ба медарам бо детский мир барафтанам дакор барои памперс гирифтан. усмона памперсаш тамом шудааст, қариб ки бехабар монам. ҳозир акор биромадам, роз ҳозир якам банк ба медарам, камтар корам аст, баъд детский мир ба мерам. духтаро, корои шумо чӣ хел? дар комментариҳо нависед. интизори комментариҳои шумо, ҳатман ҷавоб мегардонам вақт ёфта. духтаро, ман омадам, ҳозир шуморо нишон медиҳам. аз детский мир ман манимиҳое гирифтам. чӣ хеле ки дидед, ҳозир детский мирам бениҳоят аксияҳош нақс, ҳама чизаш пашти аксияанда. ҳамин умуман мо занако як одатомо ҳаст ки магазин ба як чизе гуфта меримо, лекин аосул ҳамихе се-чор чиза меқапем. агар ҳамихе накунем хотиромо ҷамъ намешад. манам барои як памперс рафта будаму, лекин бо ман ин чизое гирифтам. барои усмон шампун гирифтам, пенка, сони бо ман якта кофтае гирифтам. вай дафъа фирми Эвен гирифта будем, шампунои детский ман заказ карда гирифта будам, лекин бо инҳое дидам маъқул шуд. инҳо гирифтам, як-ду маротиба бо аманин гирифта кор фармуда будам. маним бениҳоят ман ба маъқул шуда буд. аромат сочни мандарина, шеринак, бениҳоят нақс аманин маъқул шуда буд. хай бо яке дидам гирифтам духтаро. дилам тоқат намекунад агар амин ягон чиз маъқул шаваду ҳамона нагирам агар, лекин дилам ғаш мекунад. хай бо гирифтам, маъқул шуд. бо манин пенкае гирифтам. ба фикрама ҳама занҳо ҳамихе ҳамин барои бачаҳо чӣ қадар чизе гирӣ, бо ҳама қадар гирифтанид мебиёд, бо ҳама қадар кам. бо ман як кофтае гирифтам барои усмон. бениҳоят манимихе материала ман нағз мебинам духтаро. бениҳоят чирка тез сад метиҳад, ҳам шоидагар тез тоза мекунад. ин қадар қимати бадам не. хай 149 рубл ҳозир аксияанда, мӯли пачти ҳама амҷомош. ина гирифтам. бо ман ин якта памперси фирми бебегу гирифтам духтаро. фақат ман ҳамин памперси бебегу мегирам, барои он ки ин буджетни арзон. 56 дона ҳаст инҷаанда духтаро. номери 5 мегирам. хай ба фикри ман ҳамон қиматашам ҳамону арзонашам ҳамон, чунки 3-4 соат ба уже нав карамистем ки ай памперса. барои ман ягон хемон памперсои қимату арзон ягоншон фарқ намекунад. хай духтаро, шумо барои кӯдакотон чӣ хел памперса истифода мебаред? ҳатман дар комментарии нависед ки манам хай як бор гирифта попробит кунам. мане ки вақте ки усмон то памперси 3 мепӯшид, бисёр ҳар хел памперсои ҳар хел фирма кара мегирифтам. баъд сони уже 4-5 шуд, чунки бебегунда размери майдаш нест ин фирманда, фақат ҳамин 3-4-5 сар шудагӣ. барои ҳамин ман ҳозир последнее время ва бутун ҳамин бебегу истифода мебарам духтаро. инам бениҳоят качестваш нақс. ягон ушхун ҳамон памперсои қимат ман хеле разницаша фаҳмида натонистам. мана шумо кадом ва памперса истифода мебаред барои кӯдакатон? ҳатман нависед ки хай як бор гифта бо фаҳмам чӣ хел. духтаро, ман ин ужин тайёр кардам. бениҳоят тез тайёр мешавад. ҳам бачаҳо беатказ мехӯранд ина. ман агар баъзегон авқати вай сӯх кунам, агар якташ мехӯрад, якташ бо ягон чи дигар мегӯд,
барои ҳамин номаш чизе маними авқоте ки ҳамаш нағз мебинад бачаҳо маними вай криличка. барои ҳамин тез тайёр мешавад, ҳам духовкава мемонаму бо тез кори хонаи мекунам то ман омдани бачаҳо тун бозӣ када ҳама чиза хӯда номаш чизе кара мемонад бардаккара омда ваҳои номаш чизе мекунам меғундорам. ин авқоти бениҳоят тез ва осон тайёр мешавад. ман номаш чизе ҳар дафъа криличкае вай мекардам оварда хеле мариноват кара яхдон ба мемондам саҳари саросмашуда вай карям крилички мариноват карагинею ҳамто обичния гиром мондоб рафтиям хай номаш чизе ҳамто ин ба намак задаги будам тамом. барои ҳамун сали вай сафед омад хада сурхи вай не хушрӯй нашуд. хай манамин ужини мо духтаро шумоҳо ваям иштиҳои соф ужин кароса боштон мо ваям иштиҳои соф оз ман якум бачаҳои дилаша сер мекунаму боз они камтар уборкава медаром хоная. дугонаҳои азиз боз ҳамин як чиза ман шумоҳова ногуфта намонам. ҳозир ман ҳамин гулом ба об рехтаму ҳатман ба хотирам омад ки шумоҳова расонам. можед ҳамотон бозе интерес набошад ки ҳам барои чӣ ҳам ҳаш гуло як хела барои он ки уже ҳамаи шумо медонитон ҳамин кактуси алоӣ бениҳоят ба ҳама чиз фоидаовар аст духтаро. ман умуман ҳамин алоия барои истифода бурдани рӯй парвариш мекунам. ман худамам ба ҳамин рӯй чизои натурални истифода бурдана нағз мебинам. умуман ҳамин баъзе рӯйҳо ва ягон чизои безеб мебурод угрӣ мебурод ёкем хеле маршина пайдо мешавад. аз ҳамин магазин кремое ки қимат гифта истифода мебарем баъзе мешавад ки ҳамаҳо фоида намебиёрад. лекин духтаро ман шуморо ҳатман тавсия метиҳам. ин чанд сол мешавад ки ман ҳамин гули ҳамин кактуси алоия истифода мебарам. бениҳоят фоидаовар аст. инҷо ягон кори муҳим нест духтаро ҳамина парвариш кардан. ҳатман шумоям ба парвариш кунед ба рӯйҳои худ бисёртар ҳамин чизои натуралния истифода баред. ман инҷо манинаш гули ман ин кактус 3 сола ман уже 3 сол мешавад ки ина ман истифода мебарам. хеле меканам кор истифода мекунам бо хеле нағз об метиҳам месавзад. мана инаша рӯзи денраждени ман да нилуфарҷон падарка кардан ина чунки ваё медонанд ки он чизе ки ман маъқул истифода мебарам ваё ман ба амин гула падарка кардан уже ман чанд мана листоша канда истифода бурдам. боз рӯзҳои наздик духтаро ҳатман интизор шавед. бо ҳамроҳи шумоён тайёр мекунем якчанд намудаша. хай инҳош ҳоли майда кандан ба ҳоли инқадр вай нест камтар дига калон шаванд бо ин дафъа инҳоша истифода мебарем барои маска кардан. духтаро ҳатман интизор шавед бо ҳамроҳи шумоён тайёр мекунем барои якчанд намудо фоидаовар аст. барои доғҳои рӯя нес кардан чӣ хел тайёр мекунем барои ҳамин маршиная кардан барои ҳамин чорни точкаҳои нес кардан. умуман ман ҳамин як секрети худама барои шумоён мекушом духтаро. ҳатман тамошо кунед рӯзҳои наздик иншоалло ман хати шумоён тайёр мекунам. барои он ки маска тайёр кардан аввал ин гулоя 1 ҳафта 2 ҳафта пеш нағз об додан дар кор ҳар шаб об додан дар кор ки барои манин листош ғавз шавад агар бисёртар сок метиҳад. барои ҳамин шумоҳоям вақте ки ҳамин гули кактус барои худ маска тайёр мекунед ҳатман 1 ҳафта 2 ҳафта пеш ҳар рӯз бояд инҳоро об дид ки инҳо сок
бисёр метиҳанд. духтаро ҳатман интизор шавед.